салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми парвозча ором медиҳем. ана лавҳаи тайёрӣ мо худатон назар афканед. мо ин парвозчаи зеборо бо вагонҳояш чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. акнун биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабути пастро интихоб кардам. акнун биёед мо аз қоғази ранги сабз ана ин дарахтонро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифте қат мекунем якчанд маротиба. қаламро мегирем, дар рӯи қоғаз тасвир мекунем. ана ҳамин так пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо расми дарахтонро пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. расми дарахтон пурра тайёр шуд. акнун мо ширешро мегирем, мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин так. акнун биёед рӯи лавҳаро мо бо роҳи оҳан пурра мекунем. ширешро гирифтем, ба он мо молидем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин так. акнун биёед фломастери ранги сабзро мегирем, дарахтонро рангу бор мекунем. фломастерро гирифтем, ба рангу бор шурӯъ намудем. ана ҳам эҳтиёт карда мо рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, дар вақти рангу бор саросима нашавед. ҳамин тавр мо баргҳои дарахтонро пурра ба назар намоён мекунем. бачаҳои азиз, биёед мо машғулиятамонро давом медиҳем. акнун биёед аз қоғази ранги сурх мо ана ин парвозчаро бо ронандааш тайёр мекунем. қоғази ранги сурхро мегирем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. расми парвозчаро пас аз тасвир намудан бо қоғазҳои ранга ором медиҳем. ана ҳамин мо пурра мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвир карда ба охир расондем. бо қоғази ранги кабуд парвозчаро мо қисман ором медиҳем. қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. мо аввал ҷои нишасти ронандаро тасвир мекунем. ана ҳамин так. акнун чархҳои пеши парвозчаро тасвир мекунем. тасвир карда шудем. акнун биёед чизҳои тасвир кардамонро бо фломастери ранги кабуд рангу бор мекунем. фломастерро гирифтем, ба рангу бор шурӯъ намудем. пас аз рангу бор намудан чизҳои тасвир кардамонро бо қайчи мебурем. мо ҷои ронандаро пурра рангу бор намудем. акнун чархи парвозчаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр мо рангу борамонро ба охир мерасонем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифтем, саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. акнун бо чизҳои буридаамон расми парвозчаро ором медиҳем. ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мемолем. мо аввал ҷои ронандаро пурра мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мечаспонем. ана ҳамин так. акнун мо тирезаи кабинаи ронандаро мо мечаспонем. ба он мо ширешро мемолем.
дар вақти часпонда мо саросима намешаве. ана ҳамин тавр часпонде. акнун худи ронандаро мешиноне. ба он мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр мо часпонде. акнун мо пеши парвозчаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр мо пурра намудем. ана нигоҳ кунед, расми парвозча тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун чархи парвозчаро мечаспонем. ана нигоҳ кунед, қисман расми парвозча тайёр шуд. ана ҳамин тавр. акнун биёед аз коғази ранги зард расми парвозчаро боз пурратар мекунем. мо коғази ранги зардро гирифтем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. мо аввал қисми пеши парвозчаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун чархи калонашро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. мо тасвир кардем. акнун бе фломастер ранги кабудро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. акнун чархашро рангу бор мекунем. акнун бе чизҳо тасвир кардаамонро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем. мо аввал чархи парвозчаро мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми парвозча мечаспонем. мо ширешро гирифтем. мо аввал чархи калонашро ба он ширеш молида. ана ҳамин тавр мечаспонем. акнун бе пеши парвозчаро ором медиҳем. ба он мо ширешро мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун ҷои дудбароро пурра мекунем. пас аз часпонда шудан бо фломастер мо расми парвозчаро пурра рангубор карда ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр мо расми парвозчаро бо қоғазҳои ранга оро додем. акнун бед фломастерро гирифтем, ба рангубор шурӯъ мекунем. мо ана ҳамин тавр боми парвозчаро пурра намудем. акнун худашро эҳтиёт карда саросима нашуда рангу бор мекунем. ҷои дудбароашро рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, дар вақти рангубор саросима нашавед. эҳтиёт карда ҳамроҳи ман рангубори расми парвозчаро давом диҳед. мо рангуборамонро пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо кӯбиҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо расми парвозчаро пурра бурида ба охир расондем. акнун онро бо кӯбиҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо ширешро молидем, кӯбикҳоро мечаспонем. ба кӯбикҳо мо ширешро мемолем. бо расми парвозча мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳн монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо аз коғази ранги бунафш ана ин вагонҳои парвозчаро тайёр мекунем. коғази ранги бунафшро гирифтем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо аввал бомчаҳои вагончаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр.
мо боми якумашро тасвир намудем. дар инҷо мо боми дуюмашро тасвир мекунем. ана дар инҷо боми сеюмашро тасвир мекунем. худи вагончаҳоро мо аз коғазҳои ранга тайёр мекунем. ана ҳаминтар мо бомҳои вагончаро пурра тасвир намудем, ба охир расондем. акнун биёед бо коғазҳои ранга мо худи вагонҳоро тайёр мекунем. мо қаламро мегирем, дар он тасвир мекунем. мо ба тасвир шурӯъ намудем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мо тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифтем, саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. мо пурра бурида ба охир расондем. ана ҳаминтар вагонҳо тайёр шуданд. акнун биёед вагончаҳои тайёрро ба рӯи коғаз мечаспонем. ширешро мегирем, мемолем. мо аввал вагончаи якумро пурра мекунем. ана ҳаминтар мечаспонем. акнун вагончаи дуюмро гирифтем, ба он мо ширешро мемолем. саросима нашуда мечаспонем. ана ҳаминтар. акнун вагончаи охиронро гирифта, ба он мо ширешро мемолем. ана ҳаминтар пурра намудем. акнун биёед бо тирезаҳои тайёр мо вагончаҳоро ором медиҳем. тирезаи якумро гирифтем, ба он мо ширешро молидем. ана ҳаминтар ба вагончаи якум мечаспонем. ана нигоҳ кунед, тараф пурратар зеботар шуда истодааст. тирезаи дуюмро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. ба вагончаи дуюм мо часпондем. бо тирезаи охирон мо вагончаи охиронро ором медиҳем. ана ҳаминтар. акнун биёед мо чархҳои вагончаро мечаспонем. мо чархи бунафшро гирифтем. ба вагончаи норинҷӣ ана ҳаминтар мо часпондем. чархи ранги сурхро гирифтем, ба он мо ширешро молидем. ба вагончаи ранги зард мо часпонда оро додем. мо чархи зардро гирифтем. ана ҳаминтар мо ширешро молидем. ба вагончаи сурх часпонда оро додем. ана ҳаминтар. биёед бо фломастери ранги бунафш расми вагончаҳоро рангобор мекунем. фломастерро мегирем, ба рангобор шурӯъ мекунем. ана ҳаминтар мо вагончаи якумро рангобор мекунем. мо корамонро давом медиҳем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда рангобор мекунем. акнун мо чархи вагончаро ҳам рангобор мекунем. пурра ба назар намоён мекунем. дохили чарх ҳам пурра мекунем.
акнун фломастер ранги кабуди пастро мегирем, трезаро рангу бор мекунем. Ана ҳамта пура ба назар намоён мекунем. бо рангу бори вагонча якумро пура балхӯй расондем. акнун вагончаи дуюмро рангу бор мекунем. бо фломастер ранги бунафшон мегирем. ҳамин тавр рангу борамонро давом медиҳем. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. акнун худи вагончаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. ана нигоҳ кунед, то рафпуратару зеботар шуда истодааст. акнун чархашро ҳам рангу бор мекунем. дохили чархашро рангу бор мекунем. боз мо фломастер ранги кабути пастро мегирем. трезаро рангу бор мекунем. ана бачаҳои азиз, расми вагончаҳо пура тайёр шуданд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед онҳоро мо бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. мо расми вагончаҳоро пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, дар вақти буридан асло саросима нашавед. эҳтиёт карда ҳамроҳи ман расми вагончаҳоро буред. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам, ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷоди хешро давом дода истодаед. ҳамин тавр мо буридани расми вагончаҳоро қариб ба охир мерасонем. акнун бо расми тайёри вагончаҳо мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ширешро мегирем. мемолем. акнун кубикҳоро мечаспонем. кубики дуюмро ҳам мечаспонем. акнун ба кубикҳо мо ширешро мемолем. саросима нашуда. акнун бо расми вагончаҳо мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо то рафпуратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги кабуд мо ана ин абрпораҳоро тайёр мекунем. коғази ранги кабудро гирифте қат мекунем. қаламро мегирем, дар рӯи коғаз тасвир мекунем. мо абрпораҳоро бо чунин тарз тасвир мекунем. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. мутасвир карда шудем. акнун қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. абрпораҳо пура тайёр шуданд. акнун бо онҳо рӯи лавҳаро мо ором медиҳем. ширешро мегирем. мемолем. ширешро молидем. кубикчаро мо часпондем. ба кубикча мо ширешро мемолем. абрпора якумро мо дар инҷо часпондем. ана ҳамин тавр. бо ширешро мегирем. ба абрпора мо ширешро молидем. ана ин абрпораро мо дар инҷо часпондем. ана ҳамин тавр. ба абрпораи сеюм ҳамон ширешро молида бо абрпораҳо рӯи лавҳаро мо оро доде. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, ана лавҳаи мо пура тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин паравозу вагончаҳоро чун ҳар вақта аз коғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.